ҳамидорон азиз, ман ҳамин боғро мебинед 6 гектар ҳамин сол себ шинондагим. Себ навъи розиглоб, пинкледи розиглоб дар такпайванди м106, яъне ки ҳар як 2 метр мешинонем. аз якта инаш 2 метр, байни қатор ҷои трактор мегашаги 4 метр. ин патагреша не барои ин себ сутум дар кор нест. ин худашро меқапад ин себ ва биноҳат себи нағз мешавад. Пинкледи розиглоб яке аз намудҳои пинкледи ҳаст, лекин ниҳоят назар ба пинкледи хушсифаттар ва таъмаш дигартар ва нигоҳдориаш бисёртар аст. Хай нигоҳдори ҳар душ қариб як аст, ки то баҳора меистад. ин тарбузро бинед, 20 кило тарбуз аст. бояшам амихел пур аз тарбуз аст. баҳор шинонда будем. ин себҳоро мо ташкил кардем. имсол ҳам худо хоҳад мебиёрем. аз ин себҳо метавонед аз мо дархост кунед, заказ кунед. бинед инҷо якта тарбуз, дута тарбуз, сета тарбуз, 4та тарбуз дар як ё ду бута, 4-5та тарбуз. ин фарҳанги баланди истифодабари замин аст. ина бинед. агар ҳозир кадоми тамошо кардагӣ буд дар обёрӣ бо насос, ана ҳамон обро, витаминҳоро аз ҳамун ҷа, аз 5 километр дуртар обрӯӣ мекунад. инҷа мебиёяд. ана ҳамдиёрон азиз, ман намедонам чиро таъриф кунам дар инҷо. себро таъриф кунам, тарбузро таъриф кунам. офарин фурқат ба ин меҳнатат. мана ин як бор дар ёдатон расонам, як борига такрор кунам. себҳои ниҳолҳои пинкледи розиглоб дар такпайванди м106 ки бесутум мешавад, 2/4 мешинонед. ин ниҳоят пур ҳосил мешавад. бо мебинед, бо ҳам тарбуза мебинед, завқ одам мехонад. ина бинед, бо ҳама монда, сева монда дар тарбуз мегузарем тавсифаш. инҳо бисёр меваи бисёр мебандад. мевааш то баҳора меистад. баъд севи пурқимат аст. хеле мегӯянд клубни, яъне себи клубни буд, яъне себи бениҳоят пурқимат да. ана ҳамдиёрон азиз, ҳам қаторрӯи нишонтем аз наздиктар тарбузоро бинед. хай ба меҳнати фурқати додари мо як баҳо диҳед. ин қадар меҳнат мекунад то ин ки мамлакат обод шавад, ватанамон обод шавад. ва тибқи нақшаҳояш ҳамин себҳое ки дар ҳаминҷо ҳосил мегирад, дар ҳамин ноҳияи 5 ба фурӯш мебарорад. аз ноҳияи 5 берун намеравад, чунки дар инҷо себзор нест. ин себзорҳои аввалин аст дар инҷо ва ин себ субсурх мешавад дар минтақаҳои гарм. номи маҳаллашро фаромӯш кардам. чӣ гуфт? Рассвет гуфт, горсвет гуфт, чӣ гуфт? орсвет гуфт, чӣ гуфт? ҳамдиёрон азиз, боз мебиём тарбузро мебинам. завқам ба тарбуз мегузарад. 20 кило тарбуз шудагӣ, 20-25 кило, 30 кило ҳам ҳаст. ина бинед. офарин ба ту фурқат, офарин. чашма расад, худо нигаҳбони ту бошад. фурқат ҷураҷон, ба ин меҳнатат ош шавад, пул шавад, баданада ош шавад меҳнати ту. ина бинед. ин тарбуза калонашро бинед. ина бинед. себ шинондааст, мубанаш тарбуз шинондааст. ҳамунҷа як тарбуз аст, ба гумонам 30 кило аст. ман дид содем ҳаминҷа. боракалло. фурқат вой бар ин меҳнатат. бечора то зону дар даруни хок аст. почаш ҳозир ман дидам. худаш дар интернет намоён шуданда шарм дошт. хоки почаш то зону дар даруни хок гаштааст. бечора заминашон хоку. ино ина бинед. тарбузоро ҳамун тарбузи калон дарафзодем ман. ана омадем тарбузи калондорне ки айвай тарбузи калонам бо даст мана инҷа бинед. 20 кило оромона.
оромона 20 кило тарбузҳо омадаанд дар инҷо. тарбуз болои тарбуз хоб аст. Ина бинед. Як тарбуз, ду тарбуз, се тарбуз болои тарбуз хоб аст. офаринат буд ман ҳамин тарбуза омадем мо. ин дар ҳақиқат калон буд аст. ина бинед. инҷа пиёда гарди агар ҳамин тарбуз мекунам ба мо гуфта ҳама пури тарбуз. бинед. ҳама пури тарбуз. хайку бас мекунем дига кофтана. хеле омадем оста. дар панои худо бошад. ҳамдурон азиз, ҳамин навор аз ноҳияи панҷ меҳнати фурқат як баҳотиед. кани чӣ мегӯед? дар панои худо бошед. ба кадом ин ниҳоли бинкиледи розиглоб дар кор аст имсол ба ман дархост кунед. худофат моҳи декабр ман ба шумо мебиёрам, ба фурӯш мебарорам. боғҳо обод кунед, обод шавед. дар панои худо бошед.